ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар Зарафшон 2 назди поликлиникаи 14 дар ҷойгир мебошад. Дар ин ҷо поликлиникаи 14, аз ин тараф дасти рост болотар бозорчаи Зарафшон, аз ин тараф мактаби Гагарина ва супермаркети Ёвар. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 5 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар дуюм ошёнаш ҷойгир аст. ворид мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 4 хонага мебошад бо масоҳати тақрибан 80 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. Худи бино аз 5 ошёна иборат мебошад. Дӯстони азиз, хона қисман бо чизу чораш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизҳош меисад, баъзе чизҳоша мебаранд. Давормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат шуруъ мекунем. Дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад. Дӯстони азиз, роҳ раваст, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, чорум ҳуҷра, ошхона ва ҳамому ҳоҷатхона алоҳида мебошад. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шуруъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, дар дохили қариб ҳар як ҳуҷра ман ҳамин гуна балконча аст. Дӯстони азиз, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб аст. Дӯстони азиз, ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. Зарафшон 2, дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ. ин ҳамон мебошад. бо барқу оби доимӣ хона таъмин аст. ва ин ҳоҷатхона бо отоплениям таъмин мебошад. вайфайам ҳаст. дӯстони азиз, ва ин бошад ошхона. чхеле ки мебинед, фишори об хуб аст. сабти хона ба анҷом расид. дӯстони азиз, акнун гап мезанем оиди нарх. нархи хона бошад 900 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.